алейкум бародароҷонои азиз. Чӣ хеле ки порчаи филми тарбиявиро дидем. И барои баъзан одамо бигем тааллуқ дора. Бигем ки худтон мефаҳмем ки ҳастанд нафарое ки бигем ки такаббурӣ мекунанд. Я худтон медонем бародарҷоно. Баъд гуфтанем бародарҷоно ки агар амтари филмҳои кӯтоҳ агар ки шумода писанд боша ку бибинем мардум чӣ хел қабулш мекунад, агар маъқул бошад иншоалло ки ма кӯшиш мекунем ки ами филмҳои кӯтоҳро зиёд кунам. Рости гап ма худам актёр тамом кардагим, бигем режиссёр тамом кардагим. Аз сабаби шароит набудан муҳоҷират рафтем, Туркия рафтем. Бигем чанд сол дар муҳоҷират будем. Хулос бародарҷоно, ма дар Туркия ҳам канали ютуб доштам. Не ки уҷа ба туркӣ бигем, турко будам подписчиком. Шояд ками ним тоҷико ҳам будан. Хулос ки бародарҷоно, агар розӣ бошен, ҳамин хел наворора давом битем иншоалло. Ғайри видеои хайриявӣ, ҳамин хел баъзан вақт видеои чӣ кам-кам партоем тарбиявӣ. Шояд ки ба ҷавонои ҳозира бигем ки кӯдакое ҳастанд, додаракое ҳастанд, барои во ибрат мешавад иншоалло. Хоб бародаро фикротуна бинависонед ки мо ҳамин хел наворора давом битем ё ки не. Шумо да писанд омадак ё не, ҳамеша мада бинависонед. Ба як чиз дигар аз шумо мепурсам бародарҷоно ки айнами амаке ки дидестен, айнами амака ма худи қабудиён рафтам, навор кардам. Иншоалло ки кӯмакш кардестан бародарҷоно. Ин видео тамошо дорем, пеш яи наворш бирома буда агар дида бошен. Хулос ки ёрдам кардестан. Ҳамин чиз дар фикрам як бигем фикр омадам, як чиз омада, намедонам шумо да маъқул мешава ё не. Мехоҳам фикри худма бигум. Шумо чӣ гуфтан ҳамин фикри мада ки ман мехоҳам ки вақти пул ҷамъ мешава бародарҷоно, хонао шояд треза мезанем, як камтар обод ки кардем иншоалло. Ниятам ҳамин ки як аробачаи навш ки мехарем. Иншоалло ки ӯ оиладор аст, 4 фарзанд дорад. Карочи якум фарзандаш духтар аст. Рости гап аз сабаби ки духтаршон аллакай ба воя расидагӣ, ҳамин сабаб мо наворда нишон надодем. худтон медонем ки шояд ки ягон сол пас хонадор мешава, шояд ки танаш кунанд ки хай худтон мефаҳмед шарт нест ин чизоро бигем бародаро. Барои ҳамин рӯи навор наёвардем хоҳарака. мегем ки оилаи бигем 4 фарзанд дорад. бигем ки холашка худаш ҳам ҳастай, оилашон ҳастай. ҳамин зиёдтӣ суми ки чанд қай мемона, ҳамира ма як фикр кунам чӣ намуд бизнес дар корай. мисол бигирем, ҳастай ку баъзан ҷода пеши мактабода мақсад рол тонозивачка ҳамин чизои майдачӯда мефурӯшанд, ё ихел ё ин ки либосои кӯдакона килоакӣ миёрем, якум бор миёрем, раҳша нишонаш метем. далши ман мехоҳам ки ҳамин бизнеса пеш барава, ҳамин амак дигар талбандагӣ накунам. ҳамин фикр дар сари ман омад, барое ки суме ки ҷамъ мекунем и хонаша соз мекуна ё як моҳ бигзор 6 моҳ мехӯра, аллакай пулаш тамом мешава. бо маҷбура ки амак рафта талбандагиро давом бита. ана ба хотире ки талбандагӣ дигар накуна ҳамин амак, ҳамин қама дар калам омад ҳамин фикр ки ман бояд як чизи бигем фоидаи биёрам ки суми ҳамин амак айбайн нарава, бигем сумиш зиёд шидаам бигира. ягон бизнес ман худам бо фикр мекунам, фарқ надорад бигем ки попшияй, либосай, аввал да кама как меёрем худшон ёд бигиранд, оборот битиҳанд. бо ман худам бигем ки бизнеса кама бешам боша мефаҳмам, тарзи чиша ман худам нишон метам. бигзорашам дурам боша, худтон дидем ки ман чӣ хел азоб кардам, ра беҳад дурай, не ки ман барои худо инами кора мекунам. агар розӣ бошем ман меёда як бизнес ташкил кунам, хурда как мисол гуфтам ку ягон усталаш мехарем, майдачӯда қатъи оилааш ё форатун я точка як газшон мехарам, пираш ки саска тухм жарини намтаи чизо, қатъи духтараш, оилааш, бачаҳош ҳамакаса бигем ки якҷо кор кунанд. шумо чӣ фикр дорем бародарҷоно? ман мехоҳам ки қатъи шумо ҳам фикр бошам бародаро. ман пеши худам кор накунам, барое ки маблағ аз шумо мепартоем бародарҷоно. хулос шумо чӣ фикр дорем? фикротуна нашоти филми кӯтоҳи мо бинависонед комментарияда, нашоти ҳамин гапе ки ман ҳозир шумо да пурсидам, шумо нашоти ҳамин чиз
چی فکر دارین خواهش میکنم فکری هر یک شما ما در مهم برادرجانو برای پیشروی کانال برای دیگر نیازمندان را دستگیری کردن حتمی فکر شما باقی در پناه الله باشین برادرجانو یک خواهش دیگه میکنم که امی ویدیو را پهن کنین برادرجانو چی لایک چی پهن میکنین در چی نمود شبکه اجتماعی پهن کنین برادرجانو دستگیری شما را ما همشه به نظر گرفتم باقی در پناه الله باشین در کجای باشین الله همتون نگهبان باشه در پناه خدا